ассалому алайкум мардуми тоҷикӣ ки дар ҳамин ғарбию дар шаҳри Россия кор мекунанд. Намхеранги мо мардак буди кор мекунанд, меҳнат мекунанд. Аввал ида гуфтанем ки ҳамае ки мара тамошо мекунанд, ай ҳамаи шумо бахшиш бародаро, бачаҳои тоҷик, худованд шуморо соҳу саломат ба назди падару модартон бубара. Худованд ҳамаи шумо меҳнат мекунед. Ман ҳамира гуфтанем ба шайхи тоҷик гуфтанем ки е мардаки хуб, ту айби изора намедонӣ, мехези фирӯзара гап мезанӣ, мехези айқафо иш кунковакӣ мекунӣ, ту дигар кор надорӣ. Ин анҷа қатимо бачаҳои ӯзбекистониё кор мекунанд, ӯзбаканд, тоҷикиро медонанд. Қатимо чанд сол шуд нами Одинцова дар Рублевка да кор мекунанд, тамошо мекунанд. Мегӯянд шайхи тоҷик кия? Мегӯем ай Тоҷикистона Фирӯза Ҳафизова кия? Мегӯем иам ай Тоҷикистона. Механданд. Хеле тоҷикет мега ита мега кунковакӣ мекунед ки мо она шагон дар байни во гап мезанем. Ака мо дар байни во гап мезанем, гапзанӣ намонем. Барои инам хеле хидр буди мардако мо зубон нокӯтоҳай. Ака просто аламо мекуна гап зесам. Фирӯза ҳам тоҷикай, шумо ҳам тоҷике. Ина ман мардакам, кор мекунам. Ина шав сувати ди шав шуда шпаклёвка зесам. Не ки мара ҳози ҳамин узбек хестам гапа гуфт, дардам кард ман ҳамин сиёнкара када партофтесам. Ба номи худо мара дардам кард ки ҳамин сиёча мара хест ҳамин гапа гуфт ки тоҷикои шумо иш ба иш соз нестанд, тоҷикои шумо иша пуша мекунанд. Гуфт тоҷикиро 100% медонам, тоҷикӣ гап мезанад. қатимо чанд солиш кор мекунанд. Гуфт шумо нам хеле тоҷикеен ки ита кунковакӣ мекунед. Ай бай мардак шае ӯ кулаи сарта биги парто, кафани сифед айканат буброр парто, яҷо дабудиро кор ку калушфурӯши бозори Садовота бас ки калушфурӯши тамо ҳар рӯз мебинем да бозу. Ай бай просто бародарҷон ин кора накӣ, мардак кунковакӣ намекунад. Ай бай ай просто Фирӯза Ҳафизова ҳамватани мо просто ӯ як санъаткорай дар хизмати ҳамаи хирсандию чизи мо ҳастай. Консертҳои назм мекунад, дар туё баромад мекунад, хизмати ҳамаи халқа Фирӯза мекунад. Айб неста ки Фирӯза Ҳафизоваро мехезед шумо паст мезанед. Намехели Фирӯза на апамай, на хӯарма, на ягон чи, просто ҳамсима. Шаҳриёр чико када? Шаҳриёр ама ягон бора пеш дидагӣ нестам. Ай бай ки нам санъаткораям шаҳриёрам. Ама мардбачаи тоҷик ё аруса хуб мекуна хаяку. Нехай ба ҳар арусам боша, аруса мисол аде набара шаҳриёра. Я ҷоя тоқалида ба шаҳриёр гапза мардаки бира бугу шаҳриёр биё буруки кунтиги табу бурора тана киртай кунтиги табу буро ӯ сар табу трош биё буре мажа газани акор бугу. Ғарибода салом мардуми тоҷик ҳамата дӯст медорам. Худованд соҳу салома ба назди падар модартона Тоҷикистон барад. Худоҳофиз.